ба канали мо farze.tg обуна шавед ва аз видеоҳои нав бохабар гардед. салом дӯстони азиз, мо тасмим гирифтем ки дар ин барномаи ҳунари асил дар бораи ҳаёт ва фаъолияти як сарояндаи ҷавон, як сарояндае ки бо сурудҳои худ дар дилу дидаи мардум ҷо шудааст, Сомонҷони Муҳиддин барои шумо маълумот диҳем. Сомонҷони Муҳиддин 25 июни соли 1999 дар деҳаи Ҳаймаҳмадии шаҳраки Файзобод дар оилаи санъаткор ба дунё омадааст. Сомонҷон аз хурдӣ орзуи санъаткор шуданро дошт ва дар давоми хатми мактабаш дар чорабиниҳои мактаб талабаи пешқадам буд ва чандин ифтихорномаҳову мукофотҳо низ гирифтааст. дар дили Сомонҷон ҳамчунон меҳри санъат авҷ мезад ки аз гуфтаҳои модараш чизе ки аз пешаш мебаромад мезаду суруд мехонд ва ҳамин хел соли 2017 мактаби миёнаро бо баҳои хубу аъло хатм кард ва тасмим гирифт ки ҳунарашро сайқал диҳад ва ба мисли шодравон Суҳроби Сафарзод номдор шаваду номбардори ватани хеш шавад ва соли 2018 бошад ҳуҷҷатҳояшро ба Консерваторияи Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон супорид ва дар давоми донишҷӯияш дар чандин чорабиниҳои давлатӣ иштирок кардааст. Сомонҷон бо дуои неки устодон ва бо сари баланд консерваторияро хатм карду бо дуои неки падару модараш дар фарҳанги шаҳраки Файзобод кор ва фаъолият дорад. Сомонҷони Муҳиддин аввалин суруди худро дар давоми донишҷӯияш бо номи «Дасти кам набини ёча» ва чандин сурудҳои дигар баровардааст ва дар давоми ҳаёти худ зиёда аз 45 суруд, 8 консерт ва 4 албом пешкаши мухлисони худ гардонидааст. ман шахсан аз номи гурӯҳи ҳунари асил ва аз тамоми дӯстдорони санъати тоҷик ва мухлисони Сомонҷони Муҳиддин ба ин ҷавони боистеъдод гуфтанӣ ҳастем ки дар корҳои эҷодияш бурдбориҳо хоҳонем ва ҳамеша мурғи дилаш дар парвоз бошаду ҳамеша номбардори ватани азизи хеш бошад. дӯстони азиз, ин буд барномаи ҳунари асил ва барои шумо маълумот додем дар бораи ҳаёт ва фаъолияти як сарояндаи ҷавон, Сомонҷони Муҳиддин. ва як чиз дигарро ногуфта намонад ки шумо мехоҳед дар бораи сарояндаи дӯстдоштаи худ ва ё ин ки актёри филми дӯстдоштаи худ маълумот гиред, пас ин хеле осон аст. дар зери видео нависед, мо барои шумо кӯшиш мекунем то ҳадди имкон дар бораи сарояндаи дӯстдоштаи шумо ва ё ин ки актёри филми дӯстдоштаи шумо маълумот гирему барои шумо расонем. бо барномаи ҳунари асил бошед. худованд ёру мададгоратон бод.